Бо оғоз гардидани маъракаи даъвати баҳорӣ ба сафи артиши миллӣ, ҷавонони диловари деҳоти Ворух ва Чоркӯҳи шаҳри Исфара аввалин шуда дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз иҷрои нақша дарак доданд. Ин бори аввал нест, ки ҷавонони ватандӯсти деҳоти Ворух ва Чоркӯҳ дар нахустин рӯзи даъват нақшаро барзиёд таъмин менамоянд. Онҳо хуб дарк намудаанд, ки Ворух ва Чоркӯҳ дар хатти марз қарор доранд ва ҳимояи марзу бум аз ҷавонони шуҷоъ ҳисси баланди масъулиятшиносиро талаб мекунад. Чорабиниҳои тантанавии гусели наваскарон нахуст дар деҳоти Ворух ва Чоркӯҳ баргузор гардида, ҳамоиши тантанавии асосӣ дар маркази шаҳри Исфара бо шукӯҳи хоса доир шуд. Чу Ворух набошад, тани ман мабод. Ман яке аз ҷавонмарди Ворух имрӯз бо хоҳиши худам ба сафи Қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда, мехоҳам бо сари баланд хизмати падар модарро, хизмати ватанро иҷро намоям. Мо ҷавонон кӯшиш мекунем, то охирин нафас ҳамон Тоҷикистони азизи худро ҳимоя кунем. Имрӯз аз хурд то бузург омода ҳастанд, ки ин марзу бумро бар ивази ҷони худ ҳимоя намоянд. Ман имрӯз хушҳол ҳастам, ки дар ҷамоати деҳоти Ворух корҳои ободонии мактабҳои нав, қасри фарҳанг бунёд ёфт истодааст. Ин хурсандии ҳар як воруху ворухист. Мо ҳамеша омода ҳастем, ки бар ивази ҷони худ Ворухамонро ҳимоя кунем. Давоми чанд соли охир ҷавонони ворухӣ аз аввалинҳо шуда дар рӯзи нахустини ин маъракаи муҳими сиёсӣ омодагии хешро барои ҳимояи ватан исбот мекунанд. Ин навбат низ баҳодурони деҳоти Ворух бо амри дилу виҷдон барои адои қарзи шаҳрвандии худ камар бастанд. Раванди корҳои ободониву созандагӣ ва рӯҳияи баланди ватанпарварӣ боиси он гардид, ки сафи ихтиёриён барои адои қарзи шаҳрвандӣ дар деҳоти Ворух боз ҳам бештар гардад ва дар дили наврасон эҳсоси ватандориро дучанд созад. Ин хизмати ҳарбӣ қарзи шаҳрвандии ҳар як марди мард аст. Бояд ки рафта бо сари баланд хизмат карда, Тоҷикистони азизи худро, хоҳару модари худро бояд ки муҳофизат кунанд. Фарзанди ман дар давраи мактабхониаш солдатҳое ки бо сафи артиши миллӣ рафта меомаданд, бо забони худаш мегуфт, ки албатта ман бо хизмати ҳарбӣ меравам. Ва имрӯз ман шод аз он ҳастам, ки фарзанди ман бо нияти худаш расид. Ҷавонони ватандӯст хеле зиёд ҳастанд, аз он ҷумла яке он фарзанди худам Сангинов Шерво мебошад. Мехоҳад, ки барои хизмати ватан рафта, Тоҷикистон, Ворухи худаш, хоҳару модари худаш ва халқи Ворухи азизашро муҳофизат намояд. Ман албатта панҷ нафар фарзанд дорам. Шукр мекунам, ки панҷ нафар фарзанд дорам. Ман аз он хурсанд ҳастам, ки фарзанди ман имрӯз бо сӯи хизмати ҳарбӣ меравад. Дар чорабинии тантанавӣ, ки ба ифтихори гусели наваскарон дар деҳоти Ворухи шаҳри Исфара баргузор гардид, ҳама бо ифтихор аз иқдоми ҷавонмардони Ворух ситоиш карда, онҳоро намунаи олии ватандориву ватандӯстӣ унвон намуданд. Зеро ин баҳодурони ватан имрӯз ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар барои ҳимояи марзу бум раҳсипор мешаванд. Волидони наваскарон ва пирони рӯзгор ба ин ҷавонони саодатманд дуои хайр доданд. Ҷавонон бошанд, бо ифтихор изҳор доштанд, ки хидмати ватан модарро сарбаландона анҷом дода, ба зодгоҳашон бармегарданд. Ворух сарзамини бостонии тоҷикон аст, ки таърихи кӯҳан дорад. Ин макони аҷдодиро дар тӯли таърихи чандҳазорсола фарзандони бароманду диловараш то имрӯз муҳофизат намуда, чун гавҳараки чашм ҳифз мекунанд. Боиси ифтихор аст, ки фарзандони мо, шаҳрвандони деҳаи Ворух, дар рӯзи аввали даъват сарҷамъона ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар шуда истодаанд. Дар давоми 2-3 соли охир ҷавонон бо ҳисси як баланди ватандӯстӣ ба сафи артиши миллӣ бо ихтиёри худ ки рафта истодаанд, ин бисёр боиси сарфарозии мо мебошад. Вақте ки ҷавонон ба сафи артиши миллӣ сафарбар мешаванд, дар он ҷо ҳар як ҷавонмард боз обу тоб меёбад. Албатта, ногуфта намонад, ки давоми чанд соли охир дар деҳаи Ворух ҷавонон дар рӯзи якуми даъват нақшаи даъватро иҷро менамоянд ва ба сафи қувваҳои мусаллаҳ бо сарфарозӣ равона мегарданд. Дар деҳоти Чоркӯҳ низ ба муносибати гусели наваскарон дар даъвати баҳории ҷавонон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. Қобили қайд аст, ки дар ин ҷамоат низ дар рӯзи нахустин нақшаи даъвати ҷавонон ба сафи артиши миллӣ 100% таъмин гардида, боиси ифтихор ва сарбаландии хурду бузурги ин диёр гардидааст. Ман даъватшаванда Қурбонов Муфтоҳиддин, истиқоматкунандаи маҳаллии Сомониёни ҷамоати деҳоти Чоркӯ мебошам ва имрӯз бо хоҳиши худам ба хизмати модар ватан раҳсипор шуда истодаам, зеро ки ҳар адои хизмат қарзи ҳар як ҷавонмард мебошад. Барои ҳимоя кардани марзу буми кишвари худмон ҷони худро дареғ намедорам. Азбаски Чоркӯ дар хати марз қарор дорад ва ҳимояи он қарзи ҳар як ҷавонмард мебошад. Ман дар қатори 31 нафар ҷавонмардони Чоркӯ раҳсипор шуда истодаам ва ман ваъда медиҳам, ки марзу бумамро чун гавҳараки чашм ҳимоя мекунам. Ҳар гоҳе ки ман аскарбачаҳое нигоҳ мекардам, орзу мекардам, ки ман ҳам ҳамин хел сару либос дар тан дошта ҳимояи марзу бумамро ба ӯҳда гирам. Ва имрӯз ман ба орзуам расидам. Шукр мекунам, ки ба хизмати модар ватан рафта истодаам. Давоми солҳои охир ҷавонони ватандӯст ва хештаншиноси деҳоти Ворух ва Чоркӯҳ бо дарки баланди масъулиятшиносӣ ва эҳсоси худогоҳии миллӣ ихтиёран ба хидмати модарватан сафарбар мегарданд. Онҳо хуб дарк намуданд, ки хидмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат қарзи ҷавонмардӣ ва номуси ватандорӣ аст. Илова бар ин, деҳоти Ворух дар хати марз қарор дорад ва ҷавонон беш аз пеш дарк намуданд, ки муҳофизати марзу бум аз ҳар нафар шуҷоату мардонагӣ ва далериву тавоноиро талаб мекунад. Ин ҳамаро танҳо бо иҷрои қарзи шаҳрвандӣ, яъне хидмат дар сафи артиши миллӣ, метавон ба даст овард. Дар даъвати гузашта ман ду наберамро ба сафҳои қувваи мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон равондам ва қариб як сол мешавад, ки дар қувваи мусаллаҳ набераҳои ман хизмат карда истоданд. Ман аз ин фахр мекунам, фахр аз он дорам, ки бо сари баланд онҳо хизматро идома дода истоданд. Ва як чиз мусаллам аст, ки имрӯз, чунон ки мебинед, имрӯз аз ҷамоати деҳоти Чоркӯ 32 нафар ҷавонон бо амри виҷдон, бо амри дил ба саи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ худ сафарбар карда шуданд. Ва имрӯз ман бо сари баланд дар кӯчаҳои деҳа қадам мезанам. Нахустин рӯзи аввали даъват, пур кардани, пур шудани нақшаи ҷамоати Чоркӯ ин фахр ва ифтихори мардуми 42 000 нафарии Чоркӯҳ мебошад. Дар деҳоти Чоркӯҳ наваскаронро дар рӯҳияи баланди идона ва бо суруру шодмонӣ гусел намуданд. Пирони рӯзгор ва падарону модарон бо ифтихори зиёд аз ин иқдоми ҷавонмардони чоркӯҳӣ пуштибонӣ намуда, ташаббуси онҳоро бо сарфарозӣ истиқбол карданд. Дар деҳоти Чоркӯҳ имрӯзҳо ихтиёран сафарбар шудани ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ ба ҳукми анъана даромадааст. Хушбахтона, давоми солҳои 4-5 сол ин ҷониб нақшаи даъвати ҷавонписаро дар ҷамоати Чоркӯ дар рӯзи аввал иҷро шуда истодааст. Мардум имрӯз бо як дарки масъулияти баланди ватандӯстӣ эҳсос карда истодаанд, ки хизмати модар ватан ҳамчун як қарзи шаҳрвандӣ, қарзи фарзандӣ дар мадди назар гирифта шудааст. Ина ҳама падар, модарон, волидайн, худи даъватшавандаҳо бо як рӯҳияи баланд омада, имрӯз омода ҳастанд, ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда, хизмати модар ватанро анҷом диҳанд. Мо ифтихор мекунам, ки имрӯз ҷавонписарони мо рӯз аз рӯз сафашон мустақилона ба ватан хизмат карда истодан зиёд гардида истодааст. Имрӯз ҷавонон дарк карда истоданд, ки ғайр аз онҳо дигар ҳеҷ кас ватани худро ҳифзи ҳимоя кардан наметавонанд. Дарк карда истоданд, ки ҳифзи ҳимояи ватан ин вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванд буданашро ҳама ҷавонон дарк карда, сафашон рӯз аз рӯз зиёд шуда, бо хоҳиши худашон ариза пешниҳод карда истодаанд, ки арз карда истодаанд, ки мо бояд ки ҳамин хизмат баравем. Дар маркази шаҳри Исфара барои дар сатҳи баланд гусел намудани ҷавонони ватандӯст ба сафи артиши миллӣ ҷамъомади бошукӯҳ баргузор гардид. Дар қатори даъватшавандагон ва волидони онҳо хурду бузурги Исфарамарз бо ифтихор аз ватану ватандорӣ ба макони чорабинӣ сарҷамъ омаданд. Дар ин чорабинии бошукӯҳ бо ифтихор зикр карда шуд, ки дар рӯзи нахустин ҷавонони деҳоти Ворух ва Чоркӯҳ нақшаро пурра таъмин намуда, намунаи олии ватандӯстии худро нишон доданд. Ман Нуъмонзода Нусратулло, яке аз родмардони деҳаи Чоркӯҳ, имрӯз мехоҳам, ки бо хоҳиши худам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуда, ба қарзи фарзандии худамро, қарзи падару модари худамро, қарзи ватани азизамро ба ҷо биёрам, зеро ки хизмат ба ватан ин фарз аст, фарз асту қарз аст, ва мехоҳам, ки ватанамро аз нохалафон ҳифз намоям. Бубинед, ки имрӯз Чорку, Исфара, Чорку, Ворух чӣ қадар обод шуда истоданд, гулу гулзор шуда истоданд. Ин ҳамааш аз он шаҳодат медиҳад, ки истиқлолият неъмати истиқлолият мебошад, ва мо чӣ тавр метавонем, ки ба ин давлат хизмат накунем? Мо бояд хизмат кунем ба давлат, хизмати ватанро кунем, ватанро аз нохалафон ҳифз намоем. Ман аз ҳамаи ҷавононе, ки синнашон ба хизмати ҳарбӣ расидааст, хоҳиш менамоям, ки биёянд, мисли ҳамин родмардон, мисли родмардоне, ки хизмат карда истоданд, худашонро номнавис кунанд, хизмат ба ватан кунанд, қарзи фарзандии худро ба ҷо биёранд. Имрӯз дар Чоркӯи мо як анъана шудааст: нақшаи даъватро дар рӯзи аввали даъват пурра намоем, ва ман ҳам имрӯз ифтихор аз он мекунам, ки дар ин маъракаи бо тантана иштирок дорам. Дар идомаи чорабинӣ наваскарон ва даъватшавандагон суханронӣ намуда, изҳор доштанд, ки барои ҳимояи марзу бум ҳамеша омода ҳастанд ва агар лозим ояд, барои дифои ин сарзамини аҷдодӣ ҷони худро дареғ намедоранд. Волидон, собиқадорони меҳнат ва ҷавонони фаъол ба баҳодуроне, ки барои ҳимояи ватан саф кашидаанд, таҳсину офарин хонда, дар иҷрои ин рисолати пуршараф барояшон барору комёбиҳо таманно карданд. Баъди қадршиносии волидон ва пешсафони маъракаи даъвати баҳорӣ, барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳоди аҳли ҳамоиш гардонида шуд, ки ба ҷамъомад шукӯҳи хоса зам намуд. Дар умум гусели наваскарон дар шаҳри Исфара бо риояи анъанаҳои дерина ва дар сатҳи баланд баргузор гардид.